Душанбе я ҳафтаи дамгирӣ рафтааст, ба кор набурд. Худоё, худовандо, ҳаминҷа ҷамъ шуда ки ҳамая худо ба ҳамин рӯза расонад. Ҳамая худоё, худовандо, дар тинҷию амонӣ нигаҳ доранд. Ёри ҳама худо бошад. Аллоҳу акбар. Ҳазор раҳмат, паҳлавон, хуш омадед. Биёд болем ошед. Ҳозир майдон ба рафта така замин ба меғалтад. Аз номи тағои баҳравару бахтовару Наҷотбек акои Маҳкамбой якта асп, болош ба 5 кило танга ва аз номи Ҳокимҷон набериам ки Тошмуроди ҷанговар 500 сомонӣ ва аъзо ва мухлисҳои канали Умед Видео, ки дар хизмати мову шумо ҳастанд, дар тамоми дунё кӯҳҳои сарсабзи Тоҷикистона, диёрҳои Тоҷикистона муаррифӣ карда нишон метиҳанд. Умед Видео, хушомадед, Умедҷон. Барои хизматотон ташаккури зиёд. Бисёр мухлисҳои бисёр доред шумо. Аз номи мухлисотон ман инҷа солим монда шуд. Раҳмати калон шумо ба. Ҳайгид, бурда замин ба партед. Солим аз номи акаи Маҳкамбой, тағои баҳравару бахтовару Наҷотбек якта асп, 5 кило танга, аз номи Ҳоким писари набераам ки Тошмуроти ҷанговар, писари Ҳомид, 500 сомони болоям ба бурда замин партед. Муродқул паҳлавон, паҳлавони номдори деҳиёрӣ, фарзанди Саъдӣ паҳлавон, паҳлавони номдори водии Зарафшон, Давлат паҳлавон, хуш омадетон. Барои дуои нек як ҷаҳони сипос. Бепир марав, ки дар бимонӣ, ҳарчанд сикандари замонӣ. Барои дуои нек як ҷаҳони ташаккур. Хуш омадед. Шодам, ки ман, эй дӯстон, дорам тағои меҳрубон. Медонам, аз ин ҳар замон дорам тағои меҳрубон. Хуш омадед. Мурдакашон, номотон чӣ буд? Сайфулло Тӯйчи. Сайфулло ака, ки тӯйчи бо яко ана қан занед. Молодец. Ҳарчанд ҳама гуфтост, ки даст ба тетон немегӯн. Мумкин не, мумкин не. Бозӣ бояд бо қоидаиш бошад. Шуд, тамом, ҳаминҷа бошад, ҳаминҷа. Фирӯз, ана ҳамин тошка якта бибин. Якта ҳаминҷа ора партаем, димоғи мардумро чоқ кунем, асосаш дигараш мешавад. Шамси чӯпон, нони ҳалоли чӯпоне ки калон шидаги. Мухлисони азиз, тамоми мардуми деҳиёрӣ, тамоми меҳмонони азиз, аз шумо боз хоҳиш мекунем, барои пешрафт, барои ба дараҷаи олию аъло гузаштани имрӯза чорабинӣ мусоидат намоед. Ҳар куҷо бошед, сиҳат саломат бошед. Чӣ хеле инҷо ҳоҷӣ муаррифӣ намуданд, Умед Видео, боз бародароне ки наворбардорӣ мекунанд, тавассути сабтҳои эшон дар муҳоҷират, дар мусофират мардуми диёри азизи мо аз имрӯза чорабинӣ дидан мекунанд. Як ҷаҳони сипос барои шумо, бародари азиз. Бигзор ҳамеша сабтҳоятон, ҳамеша касбу ҳунаратон аз ин зиёда бошад ва куҷо бошед, гули сари сабади маҳфилҳо бошед. Ба шумо як ҷаҳони сипос аз номи тамоми мухлисон. Як ҷаҳон ташаккурҳои зиёд аз номи худам ва аз номи тамоми шогирдону ҳамкорони худам ба шумо мерасонам, мардуми деҳаёрӣ ва мухлисони азизу бешумори мо, паҳлавонону чобуксаворон, барандаҳову маъракадорон. Аз замин то ба осмон миннатдор ҳастем. Сари мо хоки қадамҳои шумо. Зиндаву саломат бошед. Ҳозира солиме, ки дар майдон ҳаст, болош ба аз номи Шарафҷон аз деҳаи Навобод ба хотири ҳоҷи Маҳкамбой 300 сомон добавка шуд. Ҷамъ як асп, 5 кило танга, 800 сомонӣ. Шарафҷон аз деҳаи Навобод, хуш омадед, раҳмат. Бия. Аз номи бобои шоҳимардони худораҳматӣ аз деҳаи Киштудак 200 сомони дига добавка шуд. Ҷамъ як асп, 5 кило танга, 1000 сомони пул. Танга, 5 кило танга аз номи нибераҳои акаи Маҳкамбой Сулаймону Сомон, 5 кило танга номошон, аз номи набераҳошон Сулаймон, Сомон. Алиҷон, писари бобои шоҳимардон, ҳамҷо бошед, дига тӯҳфаи падар омада гиред. Майдон ба якта асп, 5 кило танга, 1000 сомон пул. 300 сомонаш аз номи Шарафҷон аз деҳи Навобод, 500аш аз номи ҳоким писараки Ҳомид, ҳама нағз медонад, ки ба хотири канали Умед Видео, мухлисои Умед Видео ино. Болои ҳами солим ба 1000 рубли русӣ аз 1000 рубли русӣ аз номи акои Ҷунайдилло ва 1000 рубли русӣ аз номи бобои Маҳмадназар, худо раҳмати паҳлавон, ҳама нағз медонад. Ҷамъ 1000 сомон пул, якта асп, 5 кило танга, 2000 рубли русӣ. Ташаккури зиёд як бори дигар барои Баҳраварҷон Қодиров, барои бахтовар, барои наҷотбахш, барои ташкилкунандагони имрӯза чорабинӣ. Тӯи хурсандиҳо муборак бошад. Як ҷаҳони сипос аз номи кулли мухлисон, аз номи тамоми паҳлавонон. Мо дуо мекунем имрӯз, ки фарзанди шумо бузургу дилшод шавад, монанди падаронашон ва бобоёнашон шахси худодод шаванд. Имрӯз ҳама дасти дуо мегирем, пайванди шумо илоҳо домод шаванд. Муборакатон бошад. Бори дигар мегӯем, ки се бародар имрӯз тӯй доранд, шодӣ доранд. Ин замон мо ҳама шодӣ шарик мегӯем табрикашон. Оне ки бахшад наҷоту дигаре бахтовар аст, ҳар дуро бошад акои меҳрубон баҳравар аст. Баҳратон бошад муборак тӯи фарзандонатон. Мухлисон шодӣ шариканду тамоми бузкашон. Доимо поянда бошад аслу наслу бахтатон. Боз ҳам якҷо бигӯем мо муборак тӯятон, муборакатон бошад. Раҳмат, раҳмат, муаллим, раҳмат. Салом. Раҳматои калон ако Шералӣ. Аз деҳаи Қирғарча аз номи ако Шералӣ 300 сомон болои ҳамин солим ба добавка кара шуд. Ҷамъ якта асп, 5 кило танга, 1300 сомони пул, сомони 2000 рубли русӣ майдон ба. Тамошо кунед, ҳаловат баред тамошобино. Аз деҳаи Қирғарча ако Шералӣ, инка бародари дӯсти наздики мо, 300 сомони болои ҳамин солим ба добавка кара шуд. Саломат бошед, ака Шералӣ. Мирзо! Мирзо! Ино бача худи. Ино ҳойгу, ино не, не, не. Майдон ба якта асп аз номи акаи Маҳкамбой, тағои Баҳравару Бахтовару Наҷотбек. Аз номи небераҳошон 5 кило танга ва аз номи бобои Маҳмадназари худораҳматӣ 1000 рубли русӣ, аз номи акаи Ҷунайд 1000 рубли русӣ, аз номи Ҳокимҷон писари акаи Умид 500 сомонӣ, аз номи Умедҷон 500 сомонӣ, Умед Видео 300 сомонӣ, аз номи акои Шералӣ Қирғарча. Буз дар дасти ҷавҳар паҳлавони дашти Малла, асп бо номи Бели Медвед, аспи акои шоҳи ҷаҳон, фарзанди Ғулом Қассоб. Соҳробҷон, аспи ҳамун сафеда назди маъраба биёред будаст. Соҳроб. Майдон ба якта асп, 5 кило танга, қариб тилло гуфта мондагам. Мошин кани? Мошин, Ферӯзҷон, ту куҷо ба? Ҳай кунтон, бетон. Мошин мошин ҳайкунги як гул аном соҳиб. Аз номи Раҳмат ҳаминова. Ҳаги. Берӯзҷон боз дошти. Суҳробҷон аз шаҳри Душанбе аспи сафедат назди маъраба биёред. Суҳробҷон чанд бор гуфтем, фаҳмида бошед, биёред аспа. Аз номи Самоилҷон ҳозира солиме ки майдон барафта меғалтад, як бузғола мешавад. Тарафи чапи майдон ҳо таги ҷар баритон, ҳам болои ҷар будагиҳо тамошо кунанд. Бисёр худошон ҳам баландӣ ба гирифтагӣ ҳам ноб бинанд. Раҳмат ҳамуноба. ҳоло омадам мегирам. Фирӯзҷон боз дошти. Суҳробҷон аз шаҳри Душанбе аспи сафедат назди маъраба биёред. Суҳробҷон чанд бор гуфтем, фаҳмида бошед, биёред аспа. Тарафи чапи майдон ҳаму таги ҷар бурда партед, поин бурда партед. Як бузғола аз номи бародарои соҳибҷашно. Тарафи чапи майдон як бузғола, тарафи рости майдон якта асп, 5 кило танга, 1500 сомонӣ пул. Тарафи чапи майдон якта серка. Ака Ҳакимҷон. Болавай. Тарафи рости майдон як асп, 5 кило танга, 1500 сомонӣ. Тарафи чапи майдон якта серка. ҳамун бозиро ғараткарӣ футболист тамоми бойдодига ба дидасонӣ дода буданд. Ғараткарӣ Кане муаррифӣ кунед, канеш меҳмон, меҳмонми? Qayerdan? Mana mehmon O'zbekistondan, xush kelibsiz mehmon. Hoji Rahmatni asp oti, ha? Asp, aspi Hoji Rahmat, palvoni savorash Mohriddin pahlavon az Jizzaxni davlati ҳамсоя. Maydon ба якта асп, 5 кило танга. Оз шава. Оз шава. Не, не. Асп, аспи Ҳоҷи Самандар, ноҳияи Данғара, Ҳоҷи Самандар. Хуш омадам, мана худашон майдон бо болои аспа. Асп бо тахаллуси Малиш. Меҳмон хуш омадед. Деҳаи Ёриба қадамотон нури дида тоҷи сар. Хуш омадед. Марра муборак бод. Асп, аспи Ҳоҷи Самандар аз ноҳияи Данғара, палвони савораш Исмат паҳлавон, як асп, 5 кило танга, 1500 сомонӣ солим буд. Ош шавад Исмат паҳлавон. Эй! Айго. Аспе ки айн пеш омад, асп аспи Ҳоҷи Раҳмат. Палвонаш аз Ӯзбекистони бародарӣ, аз Ҷиззах. Ош шавад. Солиматитон. Ҳаге, такя бортундон. Эй, Мария холи кундон, эй. Дурнит, ма кафа наиститон. Дурнит кафа наиститон. Ҳозир Умидҷон, дуи такя мепартодан як чиро як чиро. Тарафи рости майдон илтимос қафотар равитон илтимос. Ҳоҷиҷон ҳазор раҳмат, як ҷон. Саломат бошед Умидҷон, саломат бошед. Ҳозира Солимо рафта замин ба мефурод. Тарафи рости майдон мешавад $100 аз номи Ҷавоҳири Набери Ҷасур. $100 амрикоӣ. Тарафи рости майдон мешавад аз номи Ҷалол доктор Муҳриддин хон. Ҷалол писари ҳам ки Муҳриддин хон. Доктор 5000 рубли русӣ. Тарафи чапи майдон 5000 рубли русӣ, тарафи рости майдон мепартетон $100 амрикоӣ. Ҳаги дуи такя парте. Баъди ҳамин солим, ҳамин ду солим мебиёд, якта автомобил мешавад солим. Тайёритонро бинед. Бо нагӯед ки нагуфтӣ. Тарафи рости майдон ба меғалтидагиш аз номи Ҷавоҳир Набери Ҷасур $100. Тарафи рости майдон аз номи Ҷалол доктор 5000 рубли русӣ мешавад. Салмон хам шуданд. Эй пиёдо, илтимос қафо равитон. Усмон Балдо. Ҳозир ҳава ёфта инҷа би. Майдон ба ки дуни пила дар омадоса, дуни бозӣ ба. Майдон ба омадосагӣ $100 аз номи Набери акаи Ҷасур. $100. Биё. Биё меҳмон. Абсалом. Хуш омадан Абсалом палвон. Хуш омадан, хуш келибсиз. Аз ноҳияи Ургут тоҷик табори мо Абсалом палвон бо аспи Ҳоҷи Самандар партофтан Солима. Хуш келибсиз. Butun dunyo shodligi yig'ilsa bugun, do'stlar didoridan bilolmas ustun. Xush kelibsiz. Xush kelibsiz mehmonlar. O'zbekistondan kelgan palvonlar, xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar Nuri dida Toji Barsar. Hozir asbi mana mehmon o'g'ran, asb asbi Hoji Samandar аз ноҳияи Данғара. Палвонаи муҳтарам, касе ки бинад ки ягон кас такя да ягон кас бардошта дод, илтимос омада гӯйтон ё ҳамон одаме ки барошта метиҳад акифташ гиретон бетон ҳамиҷа. Мана ҳозир расмаша гирифта омадам бачаҳо ки ҳамин бача дарин тӯда даромадост гуфта, бароштост гуфтам. Накунед илтимос, шумо ягон асбдор, ягон паҳлавон де шумо як сум наметиҳад барои ин коротон. Пойнангиш аз номи Ҷалолҷон доктор 5000 рубли русӣ. Ҳозир ҳама такка мебиёд, солим мешавад автомобил. Эй мардум, эй тарафи чапи майдон, ҳозир ҳамин таккаҳо биёд, бозиам медорим. Мо 10 бор гуфтем ки накунед илтимос. Худованд шифо диҳад. Раҳмат. Тарафи чапи майдон илтимос қафо. Аз номи бовои Маҷид писари акаи Ҷасур 50 сомонӣ дига дар болои ҳамин солим добавка шуд. 5000 рубли русӣ, 50 сомонӣ. Буз дар дасти яке аз паҳлавонони ояндадору ҷавон Муҳаммад Саид паҳлавони Майката, дар зери пояшон асп бо номи Тор. Акаи Ғафур паҳлавон, доварои майдон инҷо назди маъра битон. Ҳозир аспе ки омад, аспи Ҳоҷи Самандар аз ноҳияи Данғара, парвони савораш Абдусалом паҳлавон. Финари Феррари, тахаллуси асп Феррари. Доварои майдон акаи Ғафур паҳлавон, командир ки битон инҷо назди маъра. Ой Миршамси, амда ҷизлинтон ҷа биён. Кани? Амир! Амир паҳлавон инҷа биед, шумо довар имрӯз инҷа биед. Бетон! Ғафур паҳлавон бе. Здесь нельзя. А? Там опасность. Иди, шумо ҳозир мана дуи шумо довари майдон, мана тарафи рост ба раиси федератсия шидин. Омада одамо сурат гирифта омадааст ки барошта дод. Равитон агар ягон ҳамин ҳақиқат дошта бошад, рафта ҳамон одамо бо гӯи то ин корро накунанд. Мана равит ҳозир ман раиси федератсия бо гӯед ки ҳамин чиз нашудааст, гӯед суратша овара мардакон нишон дод. Шумоон имрӯз дар майдон шумоон боварӣ кардем мо барои шумо. Ака Ғафур, мана ҳоҷи бо гӯед ки боло ба Худо ҳаст ҳамин кор. Мо ҳама аввал Худо байн ба мондем ки ҳамин кор нашавад. Шумоон довар. Амирҷон равид гӯед. 5000 рубл русӣ майдон ба аз номи Ҷалолҷон, болош ба 50 сомон аз номи бои Маҷид. Сираки Ҷасур. Шудост? دوستان عزیز ببینید چه خیلی طبیعتی خوشروی، آفتاب درخشان، زمین نرم، تمام شرایط برای ما طبیعت خداوند مهیا ساخته است که تا ما از این روز بهره برداشته باشیم. البته شکرانه این آبادی و این روزهای نیک رو میکنیم و شکرانه میکنیم که سرزمین عزیز ما را باز هم از این زیادتر و خوبتر و زیباتر و آبادتر گرداند. خاندان هر یک فرد تاجیک آباد باشد. ما البته بار دیگر و باز شکرانه گذاری میکنیم. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند، ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارند، تا تو نان به کف آری و به غفلت نخوری. این همه بهری تو سرگشته و فرمان بردار، شرط فرمان نباشد، شرط انصاف نباشد که تو فرمان نبری. مخلصان عزیز همیشه زنده و سلامت باشدتان. تمام مهمانان عزیز خوش آمدید. تمام مردم دهی عزیز یاری سلامت باشدتان. تمام مهمانان برایتان باز و باز میگوییم دیار و ای دوست بیا مهمان بشو بر ده یاری. بگیر یک پاره از نام یاری، تو را بر دیده و دل میگذارند اگر هر بار شوی مهمان یاری. خوش آمدید مخلصان عزیز، تمام مهمانان از دور و نزدیک اینجا تشریف آورده، تمام مردم ده یاری، زادگان ده یاری، یارتان باد خدا. در تمام روی عالم شاد باشید دائما. هر کجا گرما نباشیم کاش باشیم با شما، بهرت ای زیبا دیار یاریم جانم فدا. گر توی به ده یاری باشد ای دوست بدان که عالی باشد. ماشین کنی فیروز جان، اگه ماشینه زیاده میستید فیروز. شما دژورنه ها استیتون قفا کنید مردم. ای دلیر جان التماس یک 4 متر قفا رو مردم. ای حاضر طرف راست میدان میرفتگی 1000 سومونی میشه از نام پسر خسرو جان بابای آچلدی. 1000 سومونی مقصودов خسرو جان پسرشان بابای آچلدی 1000 سومونی میشه. هم طرف راست میدان هم پیش آدم برده پرتی. سالمی که میدان برفت طرف راست میدان برفته میفراد 1000 سومانی از نام پسر خسرو جان بابای آچلدی. میدان با امداسگی تکه 5000 روبل روسی از نام جلال جان. دلال بول تایلا هلول هلول تکه گیر دو نکابا کنی؟ آها گیر گیر تکه. دیلی امینه میامد. Пилла, пилла. Исмат, тайёрата бин, мошин. Исмат, қан занед. Мошин тайёрата. Молодец. O'zbekistondan Saidmurod polvon Bulag'urdan. Xush kelibsiz. Sarazli otini Ulug'bekning oti ekan. Oti ot otni oti Spartak. Xush kelibsiz, Saidmurod polvon. Xush kelibsiz. Men sizni ko'p ko'rgan edim, endi yaqindan ko'ryapman. Xush kelibsiz. Майдон ба 1000 сомонӣ аз номи бобои Очилдӣ, писари Хусравҷон, 1000 сомонӣ. Майдон болош ба 400 сомони дига добавка шуд. Аз номи писарои бобои Очилдӣ болош ба 400 сомони дига добавка шуд. Saidmurod polvon Bulag'urdan. Xush kelibsiz. Sarazli otini Ulug'bekning oti ekan. Oti ot otni oti Spartak. Xush kelibsiz, Saidmurod polvon. Xush kelibsiz. Men sizni ko'p ko'rgan edim, endi yaqindan ko'ryapman. Xush kelibsiz. Майдон ба 1000 сомонӣ аз номи бобои Очилдӣ, писари Хусравҷон, 1000 сомонӣ. Майдон болош ба 400 сомони дига добавка шуд. Аз номи писарои бобои Очилдӣ болош ба 400 сомони дига добавка шуд. Така бекор, така бекор, гире такя, такя гиретон, такя гиретон. Ҳозир мешад, э, такя инҷа биё, кани мошин. Мошина ҳайкара биё. Бародаро, мана ин солим 10 метр берун ба ғалтид. Ҳозир мошин солим мешавад автомобил, болои ҳамин автомобил ба 1400 сомони бобои Очилдӣ мешавад. Бор кун солима. Якта така мепартое, солим мешавад автомобил. Бародари азиз, мешавад аз номи ҳамсинфо и Наҷотбахт соли 1992 як мошин Дево, Дево Лиганза, болош ба 10 000 рубли русӣ, 1000 сомонӣ. Болои ҳамин ба бо аз номи бобои Очилдӣ, писари Хусравҷон, 1500 сомонӣ добавка мешавад. Ҷамъ 2500 сомонӣ, 10 000 рубли русӣ, якта автомашина Дево Лаганза. Якта така парте, тамом. Эй, пеши мошина кишотон, тамоми мардум мошина бинад. Бурда поин ба парте, така якта центр ба бурда парте, тамошо кунад мардум. Мошин бензин пулаш кати рафт. Бензин пулаш ҳам додам. Шириншоҳ ҳай куна ҳамин. Ҳозира солиме ки Шириншоҳ оран қароқуши камаркити солимаш бекор карда шуд. Шириншоҳ паҳлавон буд аз деёре. Ҳозира солими рафтагӣ аз номи таваллуди 1992 як автомобил, болош ба 10 000 рубли русӣ, 1000 сомонӣ, болои ҳамин ба 1500 сомонӣ аз номи бобои Очилдӣ, писари Хусрав Мақсудов. Бу сарзамин. Шоша накун. Автомобил бензин пулаш кати. 92. Ҷаҳонгир, автомобил бензин пулаш кати. Аз номи акаи Ғайюр сади дига добавка шуд. 20 дирам ҳам надорад акои. Аз номи Турсунмурод, писари акаи Файзиддин, 200 сомонӣ добавка шуд. Мерседес АМГ. Аз номи акаи Ғайюр сади дига добавка шуд. Қатишон рафтан гир дастат кушодашон мерафт. Аз номи Турсунмурод, писари акаи Файзиддин, 200 сомонӣ добавка шуд. Мо дундуми устодамо медавидем, тавалло мекунем, куҷо равам, Афросиёб гирем. Аз номи ҳоҷи Фарҳод но Лоч аз Лоч 100 сомон добавка шуд. Хуш омадед, меҳмон. 4000, 2000 сомон пул, 10 000 русӣ, автомобил Афросиёб паҳлавон. Ош шавад, ош шавад. Асп Асламҷон аз шаҳри Панҷикент, 0404, паҳлавони савораш Афросиёб паҳлавон. Ош шавад. Як автомобил аз номи ҳамсинфои Наҷотбахт соли таваллуди 1992. русӣ, 2500 сомонӣ. Ош шавад. Эй, пеши мошини Солими кушотон, мардум мехоҳад ки тамошо кунад. Холӣ кунед мошина, эй. Ҳама мошин боло ҷар, тарафи чапи майдон ба бинед, тамошобино. Рафт ки Афросиёб, Афросиёб рафт. 4000, 2000 сомон пул, 10 000 русӣ, автомобил. Афросиёб паҳлавон, ош шавад, ош шавад. Агар мара хол кунед. Афросиёб паҳлавон, офарин. Аллоҳу акбар. Хуш омадам. Э, тарафи чапи майдон холӣ кунед, ки такя медорем. Холӣ кунед. Ҳай нагу мошина. Мошина ҳай нагу. Эй, тарафи рости майдон поин будагиҳоям холӣ кунедон, ин тарафам, илтимос. Ҳозир 20 000 рубли русӣ, 20 000 рубли русӣ. Солим бандамо. Ҳозир Солим, ҳозира Солиме ки майдон ба рафта меғалтад, аз номи писарои худам Ҳоҷи Маҳкамбой, Парвиншо, Таймиршо, Амиршо, Меҳваршо, Муҳаммад Саидо якта аст. Бурда парте. Бурда парте. Мухлисои тарафи рости майдон, илтимос, камтар ба қафо. Ҳозира Солими майдон ба рафта меғалтад, аз номи худам, фарзандом якта аст. Бурда замин ба парто, мардум тамошо кунад, ҳаловат барад. Замин ба ғалтад, якта асп. Э, тарафи чапи майдон пеши мошин будагиҳо ҳама мехоҳад ки ҳама мошинҳо як бор бинанд. Як бор кушоятон пеши мошин, ҳама тамошо кунад, илтимос. Майдон ба аз номи фарзандои худам якта асп. Аз номи Баҳравар 500 бола. Аз номи Баҳраварҷон соҳибҷашн 500 сомонӣ болои аспа добавка карда шуд. Майдон ба якта асп, 500 сомонӣ пул. Бахти. Ина номи ман ти боло шуд. Болои ҳамаи аспа аз номи Асрорҷон, Асрорҷон як соҳибкори пешқадами деҳаи Ёрӣ, 1000 сомони русӣ добавка карда шуд. Ҷамъ 1000 рубли русӣ, 500 сомонӣ болои аспа. Аз номи Ҳоҷи Баракабой, писари ҳамаки Уктамбой, ҳамсинфи худам, 500 добавка шуд. Ҷамъ аз номи амаки Ҳикматулло, амаки худам, 100 сомони дига добавка шуд. Ҷамъ аз номи Бахтоварҷон 100 сом, ҷамъ 1200 сомонӣ ман аз номи Шоҳимардон добавка шуд. 1000 соми рубли русӣ, ҷамъ 1500 сомонӣ пул, якта асп майдонба. Аз номи Далерҷон, писари тағои Мирсалими хударам, ки 100 дига добавка шуд. Ҷамъ 1600 сомонӣ, якта асп. Акай. Шаҳриё ҷон. Меҳмон. Майдон ба якта асп 1600 сомони пул. Бекор такя дор, такя дор, бекор. Асари нав, Такя бор кун. Ҳозир бо мерад ҳамин солим меҳмон оварам, мана 10-15 метр берун ба меравад якта асп 1600 сомони пул. Асп аз номи худам, мана пулоша мана эълон кардем. Мухлисо добавка кардам. Nodir polvon kechirasan, takka 10 metr ziyodroq tashqari pilladan tashqari edi. Shu solim boshqatdan qo'yildi. Bir to'y ustiga 1300 somoni bor. To'y to'y deb. Як to'y 1300 somoni bola to'yba. Do'st bilan obod uying, gar bo'lsa ul vayrona ham. Do'st agar qo'ymas qadam, vayronadir koshona ham. Xush kelibsizlar, aziz polvonlar, aziz mehmonlar, O'zbekistondan kelgan mehmonlar. Hammalaringizni to'ydan keyin, ko'plardan keyin o'zimnikiga, Mo'qim polvonnikiga bir piyola choyga taklif qilaman. Xush kelibsizlar. Rahmat polvon. Hagi, burada zamin ба се байн ба партият ки мардум тамошо кунад. Якта асп 1600 сомонӣ болош ба. Аз номи Шоҳонҷон писари худо раҳмати ҳамаги хурсанд 200 сомон боли ҳамин солима добавка шуд. Якта асп 1800 сомонӣ. Бурда партӣ. Аз номи Рамазонҷон ҷони худам писари Фузул 100 сомони дига добавка шуд. 1900 сомони майдон ба якта асп. Аз номи бачаҳои Ғазӣ боло 300 дига добавка шуд. Ҷамъ 2100 сомон якта асп майдон ба. Майдон ба якта асп 2100 сомонӣ. Раҳмати калон бачаҳои Ғазӣ боло ба. Саломат боштон. Худо Ғазӣ ҳам тӯй кунаду мардуми ёри ҳам хел рафта солим монад. Аз номи бародари азизам ки дар кифти рости ман истодин Сулаймонҷон Аҳмедов 200 сомонӣ дига добавка шуд. Якта асп 2300 сомонӣ майдон ба. Аз номи акаи Салим 100 сомонӣ дига добавка шуд. Ҷамъ 2400 сомонӣ. Якта асп 2400 сомонӣ. Yerdagi takka Ҳозир ҳамин to'y ин Гулназар ҳамсинфи Наҷотҷон якта асп болош ба 2400 сомонӣ. Yerdagi takka bir to'y Аз номи Муҳаммадсаид писари Шодонҷон 100 сомонӣ дига добавка шуд 2500 сомонӣ. Bir to'y ustiga Аз номи Фурқатҷон Шарипов писари Ҳоҷи Асадулло 5000 рубли русӣ добавка шуд. Ҷамъ 2500 сомонӣ, 5000 рубли русӣ, якта асп майдон ба. Аз номи Меҳробҷон писари акаи Мероз 200 сомонӣ добавка шуд. Аз болош ба аз номи Шодрӯзҷон писари акаи Шавқат бо аз номи болои Милоноз ҳамаги худам 300 добавка шуд. Ҷамъ 3000 сомонӣ пул, 5000 рубли русӣ, якта асп майдон ба. Аз номи болои Ислом 1000 рубли русӣ добавка шуд. Ҷамъ якта асп 6000 рубли русӣ, 3000 сомонӣ майдон ба. Ҳаматон ба раҳматои калон. Кия гирам ном? Беҳзодҷон Воҳидов мана 100 суми дига добав карданд. Фаризҷон аз номи Фарҳодҷон ҳамсинфи худам Ғафуров 200 сомон добав шуд. Ҷамъ 3400 сомонӣ, 6000 рубли русӣ. Аз номи Наврӯзҷон ҳамсинфи Наҷот 200 сомони дига добав шуд. Ҷамъ 4000 сомон, 6000 рубли русӣ, якта асп майдонба. Палвоно ҳаракат кунедтон. Майдон ба 4000 рубли 4000 сомонӣ. Агар ҳамаша ҷамъ сомонӣ ба ҳисоб кунем, 5000 сомонӣ якта асп майдон ба. Меҳмон ба. Майдон ба 5000 сомонӣ якта асп. Ҳоҷи Олимбо аз Қизилҷар мана 200 сомонӣ дига добав карданд. Раҳматои калон. Деҳаи Қизилҷар. Деҳаи Қизилҷар. Хуш омадед. Раҳмат. Ҳоҷи Олимбо ако, ҳазор раҳмат шумо ба. 200 сомонӣ добав карда шуд. Эй пиёдагаро, байни майдон ба будагиҳо илтимос як тараф рафт. Майдон ба 5200 сомонӣ якта асп. Асп аз номи Гулназар ва фарзандон. 5000 сомонӣ аз номи мухлисои ҳамин давра. Раҳматои калон ҳаматон ба. Паҳлавоно ҳаракат кунедтон, бисёр солими хуб. Ҳозир 200 сомонӣ ки Ҳоҷи Олимбой аз деҳаи Қизилҷар солим монданд, соҳиби аспи Лексус будем. Раҳматои калон. Гар бузкашӣ дар деҳи ёрӣ бошад, эй дӯст бидон ки олӣ бошад. Бархезу бирон аспи худ зуд, то боз биёбӣ ҷумла мақсуд. Садҳолу ҳазор солим инҷост, ҳар як зи дигар беҳтару аълост. Гар бузкашӣ дар деҳи ёрӣ бошад, эй дӯст бидон ки олӣ бошад. Палвоно ҳаракат кунедтон. Майдон ба якта асп 6000 сомонӣ. Бо пули якта асп болои ҳамин аспа шуд. Майдон ба якта асп 6000 сомонӣ пул. Палвон ҳунаратон нишон диҳед, гиред, ош шавад. Яки такка bir toy ustiga 6000 сомонӣ bor. Аз номи Мубориз писари Бӯстон 100 сомони, 200 сомон, 200 сомон добавка шуд. Ҷамъ якта асп 6200 сомонӣ. Мубориз писари Бӯстон. Якта асп 6200 сомонӣ майдон ба. Ҳаштоду чорум мардум буроритон охи, сус шостан азотони. 6200 Исмоил палавон ҳа! Исмоил палавон майдон ба ҳа! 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 Бо тахаллуси Чемпион, аспи Ҳоҷа Ҳасан аз деҳаи Калхочон, палвони савораш Исмат Паҳлавон. Якта асп 6200 сомонӣ ош шавад. Асп бо тахаллуси Чемпион, ини Ҳоҷа Ҳасан аз деҳаи Калхочон, раҳмати калон. 6200 сомонӣ якта асп ош шавад. Парвишо кани солима биред, мошин биёр, такя бор кунед, дуи такя бор кунед. Ҳозира Солим яктиш мерад, тарафи рости майдон меғалтад, аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина. Мана дасти рости ман бистодем, 10 000 рубли русӣ мешавад. Тарафи чапи майдон мешавад, тарафи чап, тарафи рости майдон 20 000 рубли русӣ мешавад. Аз номи Ҳукмиддин писари Хуршед, ҳамсояи соҳибҷашно, 20 000 рубли русӣ мешавад. Тарафи чапи майдон аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина, аз номи Худо раҳмати ако падарошон, 10 000 рубли русӣ мешавад. Бурда партия дуи така, якта чапи майдон, якта рости майдон. Фаҳмӣ? Умед Видео, хуш омадед ба деҳаи Ёрӣ. Наорад низ ҷуз нақши суруру шодмониҳо, ки бахшад бар дили мо шодкомиҳо. Ба пеши дидаҳо созӣ намоён олами пешин, тариқи ин амал бахшои бар мо комрониҳо. Ҳазорон аксҳо гир аз ҷаҳони бекарони дӯст, зиҳни бо хидмати арзандаи худ дар ҷаҳони дӯст. Хуш омадед. Бози мерад майдон ба 20 000 рубли русӣ аз номи Ҳукмиддини писари акои Хуршед, ҳамсояи соҳибҷашно. Тарафи чапи майдон аз номи Шоҳҷаҳон, деҳаи Суҷина, 10 000 рубли русӣ. Бурда партияде Ферӯзҷон, аввал рости майдон, баъд чапи майдону партито. Ту куҷо буромадӣ? Ту бури ҳамҷа? Не, ман шуд. Мани павзада гир. Дуи такко 20 ҳазорӣ шуд. Шоҳҷаҳон мана 10 000 дига қӯшӣ каранд. Хуш омадед, Шоҳҷаҳонҷон, раҳмати калон. Дуи такка замин ба меғалтад, 20 ҳазорӣ, 20 000 рубли русӣ аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина. Такки дуюм аз номи писари акои Хуршед Ҳукмиддин, 20 000 рубли русӣ. Тозед, ҳунартон нишон дед, солима гиред. Тарафи рости майдон аз номи Шоҳҷаҳон аз деҳаи Суҷина, 20 000 рубли русӣ. Мана пули Суҷина бегона нашуд. Аз номи Шоҳҷаҳон 20 000 рубли русия Ҷавҳар Паҳлавон писари Ҳоҷи Раҳим гирифтанд. Асп асп аз шаҳри Душанбе. Қай соҳибаш ҳоли аниқ набуда? Аспи Нодирҷон будааст аз шаҳри Душанбе. Аспи раиси Ноҷи шаҳри Ҳисор. Асп аспи раиси Нодир шаҳри Ҳисор. Хуш омадед, меҳмон, саломат бошед. Солим 20 000 рубли русӣ буд. Ҷавҳар Паҳлавон аз деҳаи Дашти Малла. Ки буди? Ҳақорат накунед, ако, овозтон меғалтад, акоҷон. Ако, ҳақорат накунед. Э, ҳақорат накунед. Э, салом. Вале мардум пурсид, ки ман ки ино. Э, илои ако авлиё бошуда, ҳақорат накунед шуд. Нона зер каросед, ҳақорат каросед, нарушение каросед, ако шумо. Нарушение каросед. Сур кунед. Мумкин не. Мани майдон ба омадосагиш 20 000 рубли русӣ аз номи Ҳукмиддин писараки Хуршед, ҳамсояи соҳибҷашно. Якта таки калона бор кунед ҳозир. Баъди ҳамин таки калона бор кунед, шутур мемонем. Пиёдагаро илтимос, як камтар қафо равитон, илтимос. Ҳамин бозиа вайрон накунем, илтимос. Ҳамин бозӣ то охир ҳам хел равад, илтимос. Салому алейкум, раҳмат. Салим Паҳлавон аз деҳаи Зиддӣ 100 сомонӣ болои ҳамин ба добавка кардам. 20 000 рубли русӣ, 100 сомонӣ. Хуш омадед, раҳматои калон. Салим Паҳлавон аз деҳаи Зиддӣ. Майдон ба аз номи Ҳукмиддин писаракаи Хуршид 20 000 рубли русӣ. 100 сомон болош ба аз номи Салим Паҳлавон аз деҳаи Зиддӣ. Пиёдаҳо илтимос, қафотар равитон, тарафи чапи майдон. Ҳама шумоҳо норозӣ. Ҳозир ҳамин такка ҳай нагӯед, мошина ҳамин такка мебиёд, баъди ҳамин майдон ба мешавад шутур. Мо эълон кара, эълон кара мемонем, барои ҳамин ҳама донад, шунавад, ки мо шутур мемонем. Баъди ҳамин солим ки омада маъраба ки расид, солим мешавад якта уштур, битта туя. Болои 20 000 ба аз номи Бахтовар 200 сомон добавка шуд. Ҷамъ 20 000 рубли русӣ, 300 сомонӣ. Баъди ҳамин, худо хоҳад, мешавад уштур майдонба. 1000 рубли русӣ, 300 сомонӣ. Баъди ҳамин, худо хоҳад, мешавад уштур майдонба. Барои нозирон, барои он шахсоне ки барои танзими имрӯза маҳфил хизматҳо намоида истоданд, як ҷаҳони сипос. Тоҷикистон, эй диёри нозанин, Тоҷикистон, эй диёри нозанин, ту нигиниву ҷаҳон ангуштарин. Ин заминро гар баландие бувад, хуш бимон, ҳасти баландии замин. Kani, kani, ne? Afro! Ha! Oy, cines burada. Hani Erdoğan şarkı başlıyor. Болои ҳамин солим ба 5000 рубли русӣ аз номи наберияке Мастон Мубориз добавка шуд. Ҷамъ 25 000 рубли русӣ, 300 сомонӣ. Жома одама. Амирзо. Майдон ба 25 000 рубли русӣ, 300 сомонӣ. Баъди ҳамин мешавад якта уштур, худо хоҳад. Тамошобино, илтимос, қафотар равитон, ҳам майдона холӣ кунед, ҳам майдон кушод бошад, ҳама тамошо кунанд. Пеши баландгӯяк ҳамон боло холӣ кунедон, бародаро, дӯсто, пеши баландгӯяк холӣ кунедон, кушодед, кушод кунед. Пеши динамики боло холӣ кунедон. Инҷа мумкин нест дига. Ха, пеши динамик. Ха, пеши динам холӣ. Холӣ, холӣ. Одам намемонем ки махрам. Аз номи фарзанди Ҷон Муҳаммад Паҳлавон 100 сомон болои ҳамин солим ба добавка кир шуд аз деҳаи Ёвон. Воти Ёвон ё худи Ёвон бошад, акун худи Ёвон будааст инҷа. Раҳматои калон. Майдон ба 25 000 рубли русӣ, 500 сомонӣ. Парвона асби нағзада тайёр кун, соршав солими оянда баъди ҳамин як шутур bir туя ҳам паса бурда мепартод пеши ҳамон яккахонаю артичоба ана ҳамонҷо бурда мепартод мувофиқи талаб. Шин Шамшод. Ана. Тамом. Тамом. Не, намехоҳад. Баъд кайф кард шире то баъд намехоҳад баъд тахта мундиги чикор мекунад. Рӯзи 12 январ ҳафтаи оянда деҳаи Филмандар ба бозии бузкашӣ барпо мегардад. Бозии бузкашӣ бо саргузорони як гурӯҳ ҷавонони Филмандар ва ҳамчунин бо сарпарастии Озод Паҳлавон. Майдон ба 25 000 рубли русӣ, 500 сомонӣ. Баъди ҳамин мешавад якта уштур, бародаро, фақат пиёдагаро аз дуни майдон берун шаванд, ҳамин соли мемонем. Набошад, буза медорем. Меҳрдод Паҳлавон болои аспа. Сари Наврӯзҷон. Таъкид буда ки 25 000 рубли русӣ, 300 сомонӣ. Солими оянда худо хоҳад мешавад як штур. Аз ҳамаи шумоён, меҳмонон ва ҳамчунин мизбонон хоҳиш, эҳтиромона хоҳиш менамоем ки ҳамин давра танг накунедтон, пиёдаҳо, илтимос. Мана худо ба шукр дидосагитон чӣ хеле ки ҳама ба худо ба шукр калла додааст, ахт додааст. Агар шумоҳон интизомо нигоҳ доредон, солим ба монанди худо ба шукр сели баҳор ҷамъ шуда омадааст. Худо хоҳад солим тамом намешавад. Оя Миршамси, ҳамин тарафи чапи майдон агар набурон, мо ҳамин солими шутура намемонем. Ин болои солими шутур ба ҳоли як пули шутур мешавад. Барои ҳамин ин солим бисёр солими калон. Ин ҳамсинфои Беҳсодҷона ҳама нағз мешиносад. Ҳам мешон банкиру бизнесмену. Афросиёб гирифт, Афросиёб. Ҳай! Ҳай! Афросиёб гирифт. Афросиёб! Майдон бай кунед, майдон ба. Нагарони пешати мардака. Ҳаракат кунед. Берун ба ҳоли, берун ба. Ҳаракат кунед. Якка кара, ҷудо кара. От шава. От шава. Афросиёб Паҳлавон. Аспшон лозим мефаҳмем аст ки. Афросиёб. Асп аспи Обидҷон банкир аз деҳаи Суҷина бо тахаллуси Касемсод будааст. Асп аспи Обидҷон банкир аз деҳаи Суҷина, палвони саворааш Афросиёб палвон. Палвоно, нашунидам нагӯед, надидам нагӯед. Ҳозир Солим рафта майдонро мефурод, байрақа мебардоранд. Якта уштур болошби иншоалло як пули уштури дига мешавад. Ҳаракат кунедон, ҳоли пулаша намегӯм, синфраша, барои он ки ҳамсинфҳои Беҳсодҷон ҳозир мана ҳамин гирду пеши мон ба. Солим мешавад аз номи писари Беҳсодҷон Юнус якта уштур болош ва пулаш ҳоли ҳисоб кардагини баъд мегӯем. Така рафта замин ба мефурод, эълон ана ҳамин. Пиёдаҳо, эй дор ҳоле ҳамино боло набуротон намемонам. Боло буро тарафи рости майдон, шумонам қафо равед. Агар қафо равед, ҳамин Солим ҳамун поин ба рафта мефурод пеши шумоам ба. Эй Фирӯзҷон, қадқади ҳамин одамо ҳай гид ки ҳамин бурда ҳамун поин партетон. Эй Умидҷон, ҳамунҷо истода съёмка кунед ки ягон кас пиёда дарод съёмка кунед. Аз нав мемонем, агар бардор бардор шавад ага. Барои ҳамин накунанд ягон кай кора. Аз номи Беҳсодҷон Воҳидов болои ҳамин уштур ба 200 сомон старташ сар шуд. Мана, пожалуйста. Аз болои ҳамин уштурба мешавад аз номи Беҳсодҷон Воҳидов 200 сомон, аз номи Шодӣ Бобоев 5000, аз номи Суръат банкир 500 сомонӣ, аз номи Умарҷон 500 сомонӣ. Эй! Дурни одамо напарто, байн ба бурда парто, ҳа поин бар. Аз номи Нексоҷон 500 сомон, доктор 500 сомон добавка шуд. Аз номи Меҳдод писари Наврӯзҷон 500 сомон добавка шуд. Аз номи Анас писари доктор 200 сомони добавка шуд. Аз номи Дилмурод писари акаи Шодимурод 200 сомон добавка шуд. Аз номи раҳмати акаи Ихтиёрҷон писари Ахмики Абутолиб 200 сомон добавка шуд. Ҷамъша ман бигӯйтон. Аз номи Камолҷон писари Тағои Мирсалим 5000 рубли русӣ добавка шуд. Сифрша бурартон. Як уштур майдон ба ҳозир пулаша мегӯем. Аз номи Мага болош ба 200 сомони дига добавка шуд. Ҳоҷи Сафар, шумо дар куҷо аст? Як як як. Аз номи устоз Авқиддин 100 сомон болои ҳам ба добавка шуд. Як уштур. Аз номи писарчи Муҳаммад 100 сомон добавка шуд. Аз номи Бахтовар 200 сомон добавка шуд. Майдон ба Анқара ҳунарнамоӣ мекунад. Не, сипар будааст, сипар, сипар. Сипар ба будааст. Тозе, тозе. Майдон ба Ҷаҳон паҳлавон бо аспи сипар раиси аспи раиси федератсияи шаҳри Панҷакент Ҳоҷи Раҳмонқул Каримов буд. Ҳозира майдон ба будаги Солим 4000 сомон пул, якта уштур, 15000 рубли русӣ. Якта уштур 4000 сомон, 15000 рубли русӣ. Ғалтидми? Эй! Эй, натос! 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 Такаби! Натос! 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 Набр! Эй, эй, натос! Дабдулиш каш чиро метозе? Натос! Чолма! Чолма! Натос, бачо! Натос! Дабдулиш каш чиро метозе? Натос, гуфти натози! Чиро метозе? Натос! Чопра! Чопра! Нигоҳ кунед, чопра! Ҳалол! Ҳалол! Эй, шоши накун, эй. Эй, гӯш кун, палвону ма. Эй, телпак капут. Гӯш кун, гӯш кун, ман инҷа довар ҳастам. Ман ҳалолу ҳаром озим мекунам, фаҳмидӣ? Ман дур мардак овард, як метр берун ба на тоз гуфтам, чиба тохтосаги? Асп аспи худам, аз нам мемонам солима, фаҳмидӣ? Ман шутур ба зор не. Солима бор кун аз нав бар. Боз анами хил меша. Асп аспи худам, ракети ёрӣ наметиҳам боз навбат. Иншоаллоҳ ҳамин ракета меборад аз навбат. На този хилим дунекаба. Бор кун, бор кун. Исмоил паҳлавон бо ракета ёрӣ овард, наметиҳам. Касе ки чӣ ки гуфт, ҳайгу. Якта дуо мекунем ки ҳамин Исмоил паҳлавон ҳамин солима биёрад. Оми Аллоҳу акбар. Ҳайгу, ҳайгу. Бор кун, бор кун. Мошин кане, биёҷа. Ҳайгу, бария холӣ кун. Мана дуюм борашам шер паҳлавон парофтан, инам диёри ёри, инам ба наметиҳам. Ҳайгӯед, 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 бозиа тамошо кунед, ҳаловат баред. Ҳайгӯед, якта уштур, 4000 сомон пул, 15 000 рубли русӣ. Исмоил паҳлавон мана то нимраҳая овард. Ҷаҳон паҳлавон аспи раиси федератсия кити ирӯш Исмат овард, надодам. Тамошо кунед, ҳаловат баред. Ники ним метр аз ка берун буд. Мана съёмкиш ҳаст, бардор. Айгу, асп аспи худам буд, фаҳмида монитон, асп аспи худам, ракети ёрӣ буд. Айгу, ҳама холӣ кунед, ҳама ҳамин барои шумоҳон илтимос, холӣ кунед, хотири шумоҳон. Айгу, палон. Қафо равед, қафо равед. Аз номи бобои ноз болои ҳамин ба давом кашид писари шоҳи мардон, номи падарашон 200 сомони дига давом кашид. Ҷамъ якта уштур, 4200 сомонӣ, 15 000 рубли русӣ. Тоза ҳалол ошуду шавад, гиред. Номаш пулаш куҷо буд титон? Болои ҳамин солимба аз номи Кароматулло муаллим Раҷабов 200 сомони дига давом кашид. Як уштур, 4400 сомонӣ, 15 000 рубли русӣ. Тоза. Эй, эй бародаро, илтимос, ҳама ҳамин ба хотири шумоҳон, ба хотири шумоҳон. Аз номи Билолҷон болои ҳамин ба 500 сомони дига добавка шуд. Нибири ака Умарали Фушун, Умарқул, Умарқули Фушун 88 200 сомони дига добавка шуд. Ҷамъ 5000 сомон пул, якта уштур, 15 000 рубли русӣ майдонба. 88 кане уштури бесод да кӯча монду? Эй, 88, 87 кани шумо, кане? Аз номи Бафоҷон 88 200 сомон добавка шуд. Аз номи Дилмуродҷон 1000 рубли дига добавка шуд, 100 сомон дига. Аз номи бобои Фатто 300 сомон. Майдон ба 6000 сомон пул, як уштур. Аз номи бои Мулло Ҳакимбой 100 сом болои ҳамин ба аз номи ракета ёри қӯш шуд. Асп вай кунитон, эй, асп хизонтон. Як уштур, 6500 сомонӣ. Аз номи Ҳазратқул 200 сомон қӯшиш шуд. Аз номи Мулло Ҳакимбой Алвору мухлиси ракета ёри 100 сомон добавка шуд. Саломат бошед, Мулло Ҳакимбой. Ако. Майдон ба 6000 сомонӣ, 6500 сомонӣ якта уштур. Аз номи Саидо писари Беҳзод боз 200 сомони дига добавка шуд. 100 сомон добавка шуд. Ҷамъ 6600 сомони якта уштур майдон ба. Якта уштур 6600 сомонӣ. Аз номи бои Маҳмуд ҳамсиви Беҳзодҷон 200 дига добавка шуд. 6800 сомонӣ якта уштур. Ҳоло ҳаракат мекунем ки пули як уштур болош бишавад, худо хоҳад. Аз номи Довудҷон 500 сомонӣ дига добавка шуд. Ҷамъ 1700 сомонӣ, 7700 сомонӣ якта уштур 15000 рубли русӣ майдон ба. Майдон ба якта уштур 10000 сомон пул. Якта уштур 10000 сомон пул. Уштур аз номи писари Беҳзодҷон Юнусҷон, боқимондиш аз номи мухлисо, ҳамсинфо, ҳамсиндои Беҳзодҷон. Беҳзод Икромов ҳама мешиносад, додари акаи Ҳакимҷон. Мана Шодрӯзҷон омаданд. Аз номи бобои Руфат, номи бобом ба хотири ракета 200 дига добавка шуд. Майдон ба 10000 сомон якта уштур. Ҷаҳон Паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Ҷаҳон Паҳлавон ҳунарнамоӣ мекунад. Бекор, така натос, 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 натос. Гир така. 3 метр берун ба. Ҷаҳон, ҷаҳон. Эй, бародаро, якта инҷа ба вай шуд. Асп аспе ки Исмат Паҳлавон буд оваранд, асп аспи Ҳисор будааст. Ини Ҷаҳон Паҳлавон ҳамино дуяш акоқаи асбо ман фарқ накардагам, бахши зиёд. Аспи худам ҳам мебуд намедодам, аспи ман аспи худам гуфта надодам. Ҷаҳон Паҳлавонам фаҳманд ки мо ҳамон бародар ҳастем. Асп аспи Ҷаҳон аспи сор будааст. Ва акаи Ҷаҳона ҳам мо завошни ҳурматашон баланд назди мо ба. Саломат бошед. Бор кунед, мана ҳозир аспи раиси федератсия мана бо дуюм бор овара мана апилла берун ба пуро. Боз тамошо кунед, ҳаловат баред. Бор кунед такя. Якта уштур 10000 сомонӣ. Ҳоли боин добавка дорад. Худа замин ба парто. Эй, бурда парто солима. Поин ба бурда парто. 10000 сомонӣ якта уштур. Аспи худам ҳам мебуд намедодам, ин касе ки набошад берун ба пуро ғалтидагӣ. Касе ки ман хафа шавад, хафа шавад. Бурда парто. Тамоми мардум инҷа дидост. Инҷа мардум гам мезанад. Инҷа ба палвону баранда гам намезанад. Ҳалолу ҳаром мешавад. Эй, бародаро, холӣ кунед он инҷа. Холӣ кунед, илтимос. Эй, холӣ кунед. Майдон ба якта уштур 10000 сомон пул. Исматулло Паҳлавон хам шуданд. Акай Асад аз Равот 100 сомон болаям ба добавка кардам. Раҳматои калон, аку Асад, хуш омадед. Майдон ба 10 000 сомон пул, як уштур. 10 000 сомон пул, якта уштур. Аз ҷамоати Лоиқ Шералӣ, ҳамхизмати Беҳсодҷон, 100 сомони дига добавка шуд. 10 200 сомон пул, якта уштур. Майдон ба 10 200 сомони, якта уштур. Биё, ошад шава. Эй! Не, не, ду кас даст бара. Стой, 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 стой. Эй! Шоши накун. Шоши, ха, ха. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Не. Не, стой, стой, стой. Мо аввали давра гуфтем, ки ду кас канад, мо солим наметем. Стой, стой, стой. Чиба мо аввали давра гуфтем, ки ду кас дора наметем. Қоши наша, қоши наша, қоши наша. Қоши наша. Гӯш кун, гӯш кун. Касе хафа мешавад, намешавад, Исматам ба надодем, Шерам ба надодем, Ҷаҳонам ба наметиҳам. Айго, аз на, ду кас намепарда. Айго, айго, наметиҳам. Ду кас наметиҳам, қоши наша гуфтам, наметиҳам. Гӯш кунед, эй мардум, ин бачае ки диашон қӯши омаданд, асп аспи худошон будааст, асп аспи худошон будааст. Ино мана ҳозир диашонам дар назди марра. То мана ин бача гуфтааст, ки ман ҳозир додосака ҳозир. Эй, гӯш кун, гӯш кун, эй, эй, истито, илтимос. Ҳозир ҳамин ҷаҳон овард, ба хотире ки мана ин бача дошт. Мо гуфтем, ин аспи худошон будааст. Асп, асп ҷаҳон аст, ки асп аспи Шамси Чӯпон аз шаҳри Панҷакент океан будааст. Палвони савор аст Ҷаҳон палвон. Ҳаги, ош шавад. Дар дурни капроф марда. Ҳаги, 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 ҳоли кунем баря. Ҳаги, инҷа ҳама дидост, ҳама мана дияшам розигӣ худаш ките. Ҳаги, ҳаги, ина дасташ расид, мардак пароф, ҳалол. Ҳаги, асп аспи тахаллусаш Акиам будааст. Не, ҳамиш. Ҳаги, шу ҳозир солима пуркун. Бача омад, ин мардака гуфтааст, ки ман соҳиби аспаш, ман аспча гита омадам. Ҳамин мардак овора парофт, ҳамон бача аспа доштаста будааст. Ягон гуфт, ки ман негуфта. Тамом. Ҳаги, ҳаги. Майла, мана ҳама ҳаминҷа тамошобино дидост, меҳмоно дидост. Гап да уштур не, гап да пул не, гапи зиёдтар нашавад, илтимос. Мардак овора сари даст тараф, дасти вай расид. Вай гуфтааст, ки ман надоштагам, гуфтааст, ман соҳиби аспи ҳамино. Мана ҳама ҳаминҷа шунида шистааст. Барои ҳамин солими мерафтагӣ мешавад аз номи Раҳматилло, писари Раҳматилло, нибери Ҳикматилло, якта гов аз номи ҳоҷи. Ҳоҷи Баракабой 500 сомонӣ, аз номи Иззатулло 500 сомонӣ, аз номи Санъатулло 500 сомонӣ, аз номи Олим ҷаншон 500 сомонӣ, аз номи Меҳробиддин 500 сомонӣ. Ҷамъ якта гов 2500 сомонӣ пул. Бурда парте. Айки. Эй, илтимос холӣ кунед, илтимос. Ҳозир як ика bilibsin. Эй, холӣ кунед Мария. Мария холӣ кунед. СП! СП! Раҳмат, шумо наст? Ҳаматин. Якта гов 2500 сомонӣ майдон ба. Мардак шаб. Ман метиям туи хена кун. 500 сомонӣ дига аз номи Сайёдҷон добавка шуд. Ҷамъ 3000 сомонӣ якта гов аз номи нибираам ки Ҳикматулло гов, аз номи Ҳоҷи Баракабой 500 сомон, аз номи Иззатулло 500, аз номи Санъатулло 500 сомонӣ, аз номи Олимҷон 500 сомон, нибираам ки Ҳикматулло, аз номи Меҳробиддин 500 сомон, аз номи Сайёдҷон 500 сомон. Ҷамъ 3000 сомон пул якта гов майдон ба. Устод ҷӯрабе. Ҳала бача нашнохта. Мардак шам. Уман инҷо ба гир кело баркаш. Чанд? 5 суми, семушки 5 суми кело гир. Амма Исматам онҷо 2 метр ба ғалтидаги буд, шер баъди натози дигама топтан. Бозӣ ба ино соҳиби маърака ягон хафа шаванд, хафа шаванд. Ино Исмат ҳо онҷо 2 метр ба овра профтаги буданд. Одам номашон чи буда ки? Аз номи бобои Турсунбой падаршон Бои Мирбасир 300 сомон дига добавка шуд. Ҷамъ 3300 сомонӣ якта гов. Майдон ба 3300 сомон пул якта гов. Якта гов аз номи небераҳои амаки Ҳикматулло, писари Раҳматулло 500 сомон, аз номи Ҳоҷи Баракабой 500 сомон, аз номи Иззатулло 500 сомон, аз номи Санъатулло писараки Неъматулло 500 сомон, аз номи Олимҷон писараки Али Худо раҳматӣ 500 сомон, аз номи Меҳробиддин 500 сомон, аз номи Сайёдҷон 300 сомонӣ, аз номи бобои Турсунмурод, номи падаршон Бои Мирбасир. Ҷамъ 3500 сомон пул майдон ба якта гов. Э ҷаҳон! Ҳамин одаме ки шумо палвон мегуфтааст номаъқул караса, қан занед, қамчин корӣ кунедаша. Кира тоза диша. Қан занед. Ифтихори мо беҳад хурсанд ҳастем. Муборак шавад. Марра муборак шавад. Шери нари водии Зарафшон, номбардори падар, ифтихори водии Зарафшон, паҳлавони номдор, ҷаҳон паҳлавони фаро. Қан занед. Молодец. Зинда бошед. Ҳар касе ки шумо палвон намегӯяд, худаш палвон мед. Офарин бо. Ошу нони падару модаратон додагӣ дар баданатон ош шавад. Қан занед палвон. Зинда бошед. Палвони ани хел мешавад. Номдори ани хел мешавад. Паҳлавони номдор. Зинда бошед. Ҳоҷи бобо табрик мекунед. Салом мегӯяд, дуо метиҳам. Зинда бошед, муваффақият. Ҷаҳон палвон ба пеш ҳаракат кунед. Шерроз муборак бошад, Шерроз муборак шавад. Зинда бошед. Тоҷикистон ба пеш. Буз дар дасти яке аз паҳлавонони ояндадор Муҳаммадсаид паҳлавони деҳаи Майката. Асп агар хато накунам бо номи Бадахшон аст. Аспи акои Комронҷон. Якта гов 3500 сомони майдон ба. 3800 шуд. 3800 сомони якта гов. 4000 сомони якта гов. 4000 сомон майдон ба пул якта гов. Аспи мардака аспи худам гуфта. Аспи шумо як ҷо шиносам. Мухлиса саломат бошедон. Якта гов 4000 сомон майдон ба. Пиёдагаро, э пиёдао, байни сои қуфотароитон илтимос. 참으셨네.